бо мақсади пойдории дӯстиву бародарии кишварҳои бо ҳам ҳамсоя ҳунармандони театри давлатии мусиқӣ ба номи муҳаммадҷон муқимии шаҳри Тошканд бо сафари ҳунарӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳузур оварданд. Дар доираи ин сафар ҳунармандони театри мазкур ба шаҳри Бохтари вилояти Хатлон ташриф оварда дар театри мусиқӣ масҳакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар бори аввал намоишномаи масҳакавии Аруси бесалиқаро ба намоиш гузоштанд. дар маросими кушодашавии намоишнома директори театри Тошканд Мирзо Азимов ба сухан баромада доир ба муносибатҳои ду кишвари бо ҳам ҳамсоя ва фарҳанги мардуми ин ду миллат тоҷику узбек ибрози назар кард. ташаббускори сафари ҳунарии ҳунармандони Тошканд ба Тоҷикистон ин пеш аз ҳама дӯстиву бародарии ин ду кишвар ва боз шудани гузаргоҳҳои сарҳадии он мебошад. мо ин ҷо омада аз дидори дӯстони мардуми тоҷик хело шод шудем. бигзор ин дӯстии фарҳангиву адабии мо ки аз давраҳои қадим ба ҳам алоқаманд буд пойдор бимонад. бояд гуфт ки дар доираи ин сафар ҳунармандони ӯзбекистонӣ намоишномаи Аруси бесалиқаро барои мардуми тоҷик ҳамчун армуғони ҳунарӣ оварда ройгон пешкаши ҳозирӣ намуданд. намоишномаи Аруси бесалиқа масҳакавӣ буда он доир ба муносибати келини деҳотиву хуштомани шаҳрӣ қисса мекунад. ин намоишнома аз ҷониби сокинони шаҳр хубу хотирмон қабул гардида баҳои баланд гирифт. сафари ҳунарӣ дар боло зикр гардида дар даврони соҳибистиқлолии ду давлат нахустин буда дар доираи он театри мазкур дар шаҳрҳои Душанбе ва Хуҷанд низ барномаҳои худро ба намоиш خواهند گذاشت. имрӯзҳо занони рӯзгордидаю бонувони чирадаст ноҳияи Данғара аз ҳосили дарахтони мевадиҳанда ва сабзавоти замини назди ҳавлигии худ самаранок истифода бурда ба хотири бемушкилӣ паси сар намудани фасли сармои пешомад аз ҳоло омодагии ҳамаҷониба мебинанд. Апай Бозоргул яке аз ин занҳои ҳунарманди ноҳия мебошад ки дар ин шабу рӯз хело серташвиш буда бо истифодаи меваву сабзавоти истеҳсоли худӣ дар зарфҳои махсуси шишагин шарбату дигар намуди мурабборо тайёр намуда истодаанд. мо ҳар сол аз замин ҳавли худмон аз себ, зардолу, олуча, гелос, помадор, бодринг 200-300 банка, варени, салёни, бодринг маҳкам мекунем. таври асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо аҳли ҷомеаи кишвар баён намуданд, бояд ҳар як оила ғайр аз маводи ғизоии истеъмолии ҳаррӯза барои 2 соли минбаъдан низ маҳсулоти озуқавориро захира намоянд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи Данғара корҳои фаҳмондадиҳӣ роҳандозӣ карда шуда ба хотири захираи маҳсулот барои фасли сармо дастуру пешниҳодҳои муфид ба сокинон дода мешавад. мавриди зикр аст ки бо мусоид омадани боду ҳавои имсола ҳосили меваву сабзавот нисбат ба солҳои қаблӣ дар вилояти Хатлон хело фаровон гашта, аз ин ҳисоб боғдорон даромади хуб ҳам ба даст оварда истодаанд. занони маҳаллӣ низ дар ҷамъоварии дастранҷи марди деҳқон саҳми арзанда гузошта дар баробари қонеъ гардонидани талаботи ҳаррӯзаи аҳли хонадон бо меваву сабзавоти тару тозаи ватанӣ ҳамзамон барои фасли зимистон қисмати боқимондаи онро дар шакли хушку консерва захира мекунанд. ин имкон медиҳад ки ҳам бозору дуконҳои маҳаллӣ дар ҳама фасли сол бо маҳсулоти баландсифати истеҳсоли худӣ таъмин бошад ва ҳам бо ин васила метавон дар амалӣ гардидани яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, яъне таъмини амнияти озуқавории кишвар мусоидат намуд. кочи таоми миллӣ буда дар тайёр намудани он об, намак ва орди гандумиро истифода менамоянд. дар деҳаи даштигулои ҷамоати деҳоти даштигулои ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бо маслиҳати Зулхумор Наимоваи 86 сола ин занону духтарони деҳа ба тайёр намудани ин таоми миллӣ ки қариб фаромӯш гашта буд ана ҳамин тавр ба пухтани он шурӯъ намуданд. дар аввал обро ҷӯшонида дар зарфи алоҳида мегиранд. тарзи тайёр намудани он мушкил нест. миқдори муайяни оби ҷӯшидаро дар дег андохта ба он ордро ҳамроҳ кардан мегиранд. бо чунин тахтачӯб онро беист бо навбат бо чунин тарз мекобанд. иҳволи мардам накарда зурш метавад. аги дар вақти мо мекардем ҳечи кори осон буд. 1.5 соата тайёр мешавад. ура бо оби ҷӯшимахед медрези парезиш мети ош кокшид бо мекобиш бо у мерезиш бо ҷӯшид кокшид бо мерезиш баъд тайёр мешавад. 3 марта парезиш мети. хӯроки саҳарем аст, хӯроки обедам аст. холаи Зулхумор мегӯяд ки дар гузашта кочи таоми беҳтарин ҳисобида шуда занон ва духтарони кӯҳистон онро тез тайёр мекарданд. меҳмони раҳдориро бо кочи зиёфат медоданд.
او شکرانه از آن دارد که با رشد هنرهای مردمی طعامهای ملی گذشتگان ما از نو احیا می‌گردند. در تیار نمودن کوچی دختران هم اشتراک نمودند. آنها خواهش دارند که طرز تیار نمودن این طعام ملی را یاد گیرند. ما همین خوراک ملی را از مادر خودمان یاد گرفتیم و کوشش میکنیم که فرزندای خودمان را همین خوراک ملی را نشان دهیم که همین خوراک از بین نرود. هیچ خوراکای ملی تاجیکی از بین نمیرود. چه خاصیت دارم کوچی؟ یه خاصیتش چیزای شفا بخشن، چیزای فایده‌ناکن، ای خوراکای تیز تیار حوزی چی ده یا با نقصترن. انا همین طور کوچی پخته رسیده تیار کرده شد. برای تیار نمودن آن 1 ساعت و 30 دقیقه وقت صرف گردید. کوچی را در طبق‌ها برداشته با آن روغن مسکه یا شیر و دوغ وابسته به خواهش همراه کرده استعمال بنمایند. کوچی پخته زنان و دختران و خاله زلخمار پسند آمد. در جماعت دهاتی به نام رودکی ناحیه وسه این برنامه شام جوانی با سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی بخشیده شده دستاوردهای فرهنگی این جماعت دهاتی ناحیه وسه را در دوران صاحب استقلالی تاجیکستان معرفی کرد. در این چاره‌بینی هنرمندان دوره گذشته و دوران صاحب استقلالی با سرودهای خاطرمان و دلچسب و رقصهای جالب مردانه با اشتراک هنرمندان مردمی خاطر صدها نفر اشتراکچیان برنامه شام جوانی را شاد گردانیدند. جماعت دهاتی به نام رودکی با ساکنان صاحب معرفت و مهمان نواز موضع میوه‌های شادبار، تل و تپه‌های بلند، آب شفابخش شفا، پل‌ها و چشمه‌های آب مصفا و با عرف و عنعنه‌های مردمی در دوران صاحب استقلالی تاجیکستان مکان بهترین سیر و سیاحت گشته است. چاره‌بینی شام جوانی با اقدام جماعت دهات روزهای شنبه برگزار گردیده با دستگیری تشکیلات و مؤسسه‌ها و دهه‌های حدود جماعت دهات گذرانیده شده. ساکنان آن را همیشه انتظار می‌شوند.